дар ҷумҳурии Тоҷикистон дубора аз мавҷудияти сироятёбӣ ба коронавирус расман иттилоъ доданд. Агентии миллии иттилоъотии ховар бегоҳии санаи 21 июн фавран иттилоъ дод, ки байни сокинони кишвар мавҷудияти коронавирус тасдиқи худро ёфт. аз ин рӯ ситоти ҷумҳуриявӣ оид ба пешгирии сироятёбии бемории COVID-19 ки роҳбарии онро сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода бар ӯҳда дорад, таъкид намуданд, ки чораҳои зидди эпидемикиро ҷиддан ба роҳ монда ҳарчи зудтар манбаъҳои бемориро ошкор ва саривақт пешгирӣ намоянд. ба спориши ситоти ҷумҳурӣ оид ба COVID-19 ва бевосита спориши муҳтарам ретсивиле раҷибат аҳмадзода ҳамарӯза тадбирҳои бедараргардонӣ ва зидди эпидемикӣ бо мақсади саривақт аз байн бурдани манбаъҳои сироят, дарёфти саривақтии беморон бо ҳамбастагӣ шабакаи кӯмаки аввали тиббии санитарӣ ва бевосита гузарондани корҳои таблиғотӣ аз тарафи чӣ маркази центри эпидемиологӣ, чӣ аз тарафи маркази тарзи ҳаёти солим ва бевосита мутахассисони тибби оилавӣ дар ин самт корбари рафтӣ истодааст. аз ин пас маркази назорати давлатию санитарии эпидемиологии вилояти Суғд сокиноне ки аз кишварҳои хориҷӣ ба вилояти Суғд ворид мешаванд 14 рӯз мавриди карантин қарор медиҳанд. ин кор новобаста аз мавҷудияти беморӣ дар организми сокинони кишвар роҳандозӣ карда мешавад, зеро ин амал яке аз воситаҳои саривақт пешгирии бемории сироятӣ дар сарҳад мегардад, то атрофиён аз коронавирус сироят наёбанд. гуфтам ба мурда ки вобаста ба вусъат бахшидани ҳолати сироятёбӣ дар ҷаҳон аз ҷумла ҷумҳурии Қирғизистон, ҷумҳурии Ӯзбекистон ҳамал бо мо, албатта дар сарҳадот низ нуқтаҳои центри карантинии марказ фаъолият мекунад, ки бевосита ҳангоми вуруди шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон, муҳоҷирон ва бевосита дигар шаҳрвандони хориҷа ҳамаи онҳо аз муоинаи духтур гузаронида шуда таби онҳо чен карда мешавад ва барои дарёфти сирояти коронавирус молишак ҳатман гирифта ба ташхисгоҳ равона карда мешавад. Ба ин раванд тамоми ашхосе ки аз ҷумҳурии ҳамсоя ба вилояти Суғд убур мекунанд, рӯйхати ҳамаи онҳо ба шабакаи кӯмаки аввали тиббии санитарӣ ва марказҳои санитарии эпидемиологӣ бо мақсади надорати карантини маҳдудият дар давоми 14 рӯз равона карда мешавад, ки чӣ бевосита бояд шаҳрвандоне ки аз хориҷ омаданд ва бевосита муҳоҷирон бояд дар давоми 14 рӯз дар таҳти надорати маҳдудияти сохтори кас, яъне ки марказҳои саломатӣ бояд истад, то ин ки мо саривақт ҳамин ҷараёни бемориро пешгирӣ кунем. яке аз роҳҳои асосии пешгирии коронавирус ин доштани ниқоби тиббӣ аст, ки имрӯз сокинон аз он кам истифода менамоянд. аз ин рӯ маркази назорати давлатию санитарии эпидемиологии вилоят аз сокинон ва меҳмонони вилоят даъват ба амал меоранд, ки дар кӯчаву хиёбонҳо бо ниқоби тиббӣ гарданд ва масофаи иҷтимоиро қатъиян риоя намоянд. дар акси ҳол гирифторшавӣ ба коронавирус вуҷуд дорад, зеро ҷавонон манбаи сироят ба ин беморӣ буда боиси сироятёбии шахсони дигарро ба вуҷуд оварда метавонад. дар ҳамбастагии шӯъбаҳои бедараргардонии шаҳру ноҳияҳо маркази центри эпидемиологӣ дар манбаъҳои сироят ва бевосита дар ҷойҳои оммавӣ ва эҳтимолияти сироятёбӣ, яъне ки ҷойҳои макони манбаи сироят, тадбирҳои бедараргардонии ҳатмӣ роҳандозӣ карда истодааст. ва дар ин раванд мо сокинонро ба даъват мебарем, ки вобаста ба пешгирии бемории сироятии коронавирус COVID-19 бояд тамоми онҳо аз ниқобҳои тиббӣ истифода намоянд ва бевосита маҳлулҳои антисептикӣ ва сараввал бояд фосилаи иҷтимоӣ аз тарафи онҳо чӣ дар корхонаҳо, чӣ дар кӯчаи хиёбонҳо ва чӣ дар марказҳои савдо бояд ҳамеша риоя карда шавад. маркази назорати давлатии санитарии эпидемиологии вилояти Суғд дар танҳоӣ наметавонад аз бемории коронавирус пешгирӣ кунад. аз ин рӯ онҳо барои ҳамкории сокинонро даъват намуда таъкид менамоянд, ки ҳангоми мушоҳидашавии ҳарорати баланд ҳарчи зудтар ба духтури оилавӣ муроҷиат намуда худро ба қайд дароранд ва аз шахсони бегонаву пайвандон дар канор бошанд. айниқтараш дар ҳуҷраи алоҳида зери карантин қарор бигиранд, то атрофиён, фарзандону пайвандон аз ин беморӣ сироят наёбанд. гузориши Мафнушкур ва Юсуф Юнусов барои барномаи иттилоъоти хабар.